салом бинандагони гиромӣ, барномаи суҳбати рӯз аст бо иштироки ҳамоҳангсози доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хонум Сезин Синанолу. Созмони Милали Муттаҳид созмони байналмилалӣ мебошад ки мақсади асосии он нигаҳдории сулҳ ва амнияти байналмилалӣ, инкишофи муносибатҳои аҳлона ва заминаи эҳтироми принсипҳои баробарҳуқуқӣ ва худмуайянкунӣ, ҳамкории байналмилалӣ доир ба мушкилоти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, маданӣ, ҳавасмандгардонӣ нисбат ба ҳуқуқи инсон ва амсоли инҳо мебошад. хуш омадед ба барномаи суҳбати рӯз. ҳамасола 24 октябр дар тамоми ҷаҳон рӯзи Созмони Милали Муттаҳид таҷлил карда мешавад. خانم سیزین سینانولو میگفتید که طول 75 سال فعالیت در جهان معاصر سازمان ملل متحد تا کدام اندازه موفق گشته است؟ аввалан мехоҳам кулли мардуми тоҷикистонро бо муносибати 75-умин солгарди Созмони Милали Муттаҳид муборакбод гӯям. Созмони Милали Муттаҳид ба 193 давлат аъзои худ ва бо инро ба тамоми мардуми ҷаҳон тааллуқ дорад. яъне ин Созмони Милали Муттаҳиди шумост ва ин рӯзи ҷашни ҳар яки шумост. Созмони Милали Муттаҳид як ниҳоди ҷаҳонист ки дар охири ҷанги дуюми ҷаҳон таъсис дода шуда буд то чунин харобиҳо дигар такрор нашаванд. ин як платформаи муколама ва ҳамкории байни миллатҳо барои таъмини сулҳ, амният, ҳуқуқи инсон ва рушди устувор мебошад. ҳар як давлат аъзои Созмони Милали Муттаҳид ба оиннома ва дигар конвенсияҳои Созмони Милали Муттаҳид ки асоси ҳамкориҳои байналмилалиро ташкил медиҳанд, имзо гузоштанд. инҳо арзишҳо, меъёрҳо ва стандартҳое мебошанд ки миллатҳо татбиқи онро ба зимма гирифтанд ва барои ба роҳ мондани онҳо ӯҳдадоранд. мехостам бархе аз дастовардҳои Созмони Милали Муттаҳидро дар ин 75 сол қайд намоям. пеш аз ҳама Созмони Милали Муттаҳид рух додани ҷанги сеюми ҷаҳонро пешбинӣ кард ва бо зиёда аз 100 000 посдорони сулҳ Созмони Милали Муттаҳид муҳофизати ғайри низомиёнро дар бисёр минтақаҳои даргирӣ дар сартосари ҷаҳон идома медиҳад. Созмони Милали Муттаҳид инчунин ба решакан кардани бемориҳои даҳшатнок аз қабили чечак ва полиомиелит кӯмак кард ва ҳоло ҷаҳонро барои ёфтани ваксинаҳо ва табобати COVID-19 муттаҳид мекунад. Созмони Милали Муттаҳид ба одамоне ки аз офатҳои табиӣ азият мекашанд сабукӣ овард. танҳо дар соли 2019 барои бартараф кардани офатҳои табиӣ барои 117 миллион нафар дар сартосари ҷаҳон $18 миллиард ҷамъ овард. дар оянда нақши Созмони Милали Муттаҳид дар мубориза бо мушкилоти ҷаҳонӣ муҳим боқӣ мемонад. мушкилот ба монанди тағйирёбии иқлим, идома додани нобаробарӣ байни занон ва мардон, ҷинояткорӣ ва терроризми байналмилалӣ, имкониятҳо ва мушкилоте ки дар натиҷаи тағйирёбии технологӣ ба вуҷуд омаданд. мо дар ҷаҳони ба ҳам алоқаманд зиндагӣ мекунем
ва ин мушкилотро танҳо бо ҳамкории байналмилалӣ бартараф кардан мумкин аст. самтҳои авзалиятноки созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон кадомҳоянд ва нақшаҳои минбаъдаи он дар кадом роҳҳо равона карда шудааст? созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон аз соли 1992 инҷониб фаъол аст ва ин ҷо дар ҷараёни ҳалли муноқишаҳо ва барқарорсозии пас аз муноқишаҳо ҳузур дошт. ҳоло ки давраи муноқишавӣ комилан паси сар аст, диққати созмони милали муттаҳид ба кӯмак ба тоҷикистон дар рушди устувор равона шудааст. имрӯз дар тоҷикистон 18 оҷонсии созмони милали муттаҳид фаъолият мебаранд ва соли гузашта онҳо барномаҳои рушдро наздик ба маблағи $46 миллион дар тоҷикистон амалӣ кардаанд. мисолҳо аз фаъолияти мо дар тоҷикистон инро дар бар мегиранд. танҳо дар соли 2019 барномаи озуқавории ҷаҳонӣ 400 000 кӯдаки 52 ноҳияи деҳотро бо хӯроки ҳаррӯзаи мактабӣ таъмин намуд. барномаи рушди созмони милали муттаҳид дар ҷорӣ намудани системаи электронии сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар тамоми 68 идораи сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ дар сартосари кишвар кӯмак кард. созмони милали муттаҳид ба агентии миллии омор дар гузаронидани ба рӯйхатгирии аҳолӣ дар соли 2020 кӯмак мерасонад. баъзе мисолҳо дар бораи он ки созмони милали муттаҳид кишварро дар давраи COVID-19 дастгирӣ мекунад. юнисеф барои кормандони беморхонаҳо дар сартосари кишвар зиёда аз 70 тонна таҷҳизоти муҳофизатии шахсӣ додааст. ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ мутахассисон ва таҷҳизоти байналмилалиро барои баланд бардоштани иқтидори озмоишгоҳҳои лабораторӣ барои COVID-19 ҷалб кард. занони созмони милали муттаҳид ба кушодани хати доим амалкунанда кӯмак карданд. ташкилоти озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид барои кӯмак ба истеҳсолоти кишоварзӣ тухмиҳои лозимаро дастрас намудааст. инҳо танҳо чанд мисоли интихобшуда аз фаъолияти васеъи мо мебошанд. созмони милали муттаҳид дар маҷмӯъ чорчӯби интегратсиони иқтисодию иҷтимоиро бо буҷаи 60 миллион таҳия намуд, то ба эҳтиёҷоте ки аз COVID-19 бармеояд ҷавобгӯ бошад. соли оянда созмони милали муттаҳид ба таҳияи чаҳорчӯбаи нави ҳамкорӣ дар кишвар шурӯъ мекунад. ҳадафи асосии ин чаҳорчӯба дастгирии Тоҷикистон барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор мебошад. мо дар якҷоягӣ бо мақомот ва ҷомеаи шаҳрвандӣ камбудиҳо ва соҳаҳоеро муайян хоҳем кард ки созмони милали муттаҳид дар рушди Тоҷикистон саҳм гузошта метавонанд. дар байни инҳо ман мехоҳам ибтикори муҳимеро қайд ва эътироф намоям ки Тоҷикистон дар сартосари ҷаҳон дар пешбурди амалҳои қавӣ барои ҳифзи манбаъҳои об ва мубориза бо тағйирёбии иқлим анҷом медиҳад. тоҷикистон таҳти роҳбарии ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурӣ бисёр қарорҳо ва амалҳои созмони милали муттаҳидро дар ин мавзӯъ сарварӣ кардааст ва барои ин хеле эҳтиром карда мешавад. созмони милали муттаҳид ин корро низ идома хоҳад дод. ташаккури зиёд. боварӣ ва умед дорем ки нақши созмони милали муттаҳид дар тамоми соҳаҳо боз ҳам назаррас хоҳад буд. хотиррасон мекунем ки суҳбате доштем бо ҳамоҳангсози доимии созмони милали муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон хонум Сезин Синанулу. муваффақу сарбаланд бошед.